ассалому алайкум бинандаҳои азизу арҷманди телевизион. Дар барномаи навбатии фуруғи андеша мо тасмим гирифтем ки пиромони роҳҳои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ, махсусан нишонаҳои COVID-19 ва дар байни мардум ки ҳамчун коронавирус низ машҳур аст, бо як гурӯҳ табибони муассисаҳои табобатии шаҳри Панҷакен як мизи мудавварро анҷом диҳем. дар ин барномаи мо иштирок доранд Баҳринисо Рашидзода, табиби оилавӣ. дар паҳлӯи рости ман Шамсинисо Ғафурова, муовини роҳбари шабакаҳои кӯмаки аввалияи тиббию санитарии шаҳри Панҷакен. дар паҳлӯи дигарашон табиби сироятшинос Ҷонон Тошиф. ман шуморо ба ин барнома хайрамахтам мегӯям. ба ҳамагон маълум аст ки соли қариб сеюм аст ки кишварҳои ҷаҳон ба як бемории хеле хатарнок ки навъҳои гуногун дорад, яъне COVID-19 гирифтор аст. тоҷикистон ҳам аз ин беморӣ эмин набуд. борҳо авҷи ин беморӣ дар баъзи минтақаҳои тоҷикистон ба мушоҳида расид ва дар шаҳри Панҷакен ҳам беморҳо ба қайд гирифта шуданд. хушбахтона соли равон ва моҳҳои охир нишонаҳои чунин бемориҳо дар шаҳру диҳоти Панҷакен ба мушоҳида намерасад. бо вуҷуди ин мо тасмим гирифтем ки мардумро барои эмин мондан аз ин беморӣ баландбардоштани маърифати тиббии онҳо бо табибон мусоҳибае анҷом диҳем. Шамсинисо Ғафурова, шумо муовини роҳбари шабакаи кӯмаки аввалияи тиббии санитарии шаҳри Панҷакен, лутфан мегуфтед ки айни замон аз тарафи шабакаҳои шумо ҷиҳати пешгирӣ аз ин беморӣ кадом тадбирҳои мушаххас амалӣ шуд? марҳамат. ҳамдиёрони азиз, ба диққати шумо мерасонам ки мувофиқи нақшаи ситоди ноҳиявӣ ва ситоди шабакаи муассисаҳои КАЦ оиди пешгирӣ ва интиқоли бемории сироятии нави коронавирус COVID-19 дар шабакаи муассисаҳои КАЦ чорабиниҳои зерин гузаронида мешаванд. ҳамарӯза аз тарафи 129 бригадае ки дар тамоми муассисаҳои зерсохтор ташкил карда шуданд дар ҳудуди шаҳру ноҳия гардиши хонагӣ ташкил карда шудааст ки табибони оилавӣ ва ҳамшираҳои оилавӣ хона ба хона гардиш карда беморонро дарёфт мекунанд. ва аз тарафи 109 бригадаи ваксинатороне ки аз ҳисоби кормандони миёнаи тибби ҳамон муассисаҳои зерсохтор ташкил карда шудааст, мо аҳолии шаҳру деҳотро бо ваксинатсия бар зидди бемории сироятии COVID-19 дар бар мегирем. инҳо дигар аз он ба маълумоти шумо мерасонем ки то ҳол гурӯҳи мақсадноки мо дар шаҳру деҳот 180 000 нафар аҳолиро ташкил медиҳад ки то ба ҳол мо ба 70% онҳо ваксинатсия гузаронидаем. ҳамин вояҳои ваксина дар Панҷакен ба сандас мерасад? вояҳои ваксина давра ба давра дохил шуда истодаанд аз вилояти Суғд. мо кӯшиш мекунем ки ҳамаи аҳолии мақсаднокро бо ваксинатсия фаро гирем ва аҳолӣ хавотире накашад ки масалан вояи якумашро гирифтам, вояи дуюмаш ба ман намерасад. марҳила ба марҳила ваксинаҳо ҳама ройгон аст. марҳила ба марҳила ҳамаи ваксинаҳо ворид шуда истодаанд. муҳтарама Ғафурова, дар баробари маркази саломатии шаҳри Панҷакен ваксинагузаронӣ дар ҷамоатҳои диҳот ҳам ташкил дар ҳамон 109 бригадае ки мо ташкил кардем, ин ҳамаи муассисаҳои зерсохтори шабакаро дар бар мегирад ки шаҳру деҳотро ташкил медиҳад. ташаккур муаллими азиз. ҳоло ман аз Ҷонон Тошиф, табиби сироятшинос, хоҳиш мекардам ки дар бораи нишонаҳои ҳамин бемории коронавирус маълумот медодед ва лутфан мегуфтед ки оё дар Панҷакен ҳамин беморӣ арзи вуҷуд кардааст ё не? мардум мегӯянд ки он ба шакли зуком бо шаклҳои дигар вуҷуд дорад, вале ба шумо кам муроҷиат мекунанд. сабаб чист? марҳамат. аввало ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, ба маълумоти шумо мерасонем ки нишонаҳои бемории COVID-19 ин асосан баландшавии ҳарорати бадан, дарди сар, нафастангӣ, сулфаи барзиёд, бемадорӣ, арақкунӣ ба чашм мушоҳида карда мешавад. ҳозир ба саволи шумо ҷавоб додан дар кор ки дар айни ҳол дар шаҳри ноҳияи Панҷакен, деҳоти Панҷакен ин беморӣ ба қайд гирифта нашудааст. чӣ хеле ки гриппи мавсимӣ ё ки зукоми мавсимӣ мегӯянд, аломатҳои баландшавии ҳарорати бадан، خورش گلو، سلفکونی، عطسه‌زنی
ба ҳамин беморӣ дар шаҳру деҳот ба назар расида истодааст. дар беморхонаи сироятии шаҳри Панҷикӯн айни замон чунин беморон бистарӣ ҳастанд? Айни замон дар беморхонаи бемории сироятӣ ин беморон бистарӣ муроҷиат карданд мардум? муроҷиат накарданд. имрӯз шароит чӣ дар беморхонаи шумо? имрӯз шароит хеле хуб аст. хеле ки ба ҳама маълум аст ки таҷҳизотое ки ба мо ворид шуд аз вазорати тандурустӣ, дастгоҳҳои аппарати нафасдиҳӣ сунъӣ ва аппаратҳои оксигенератор ҳозир дар беморхонаи сироятӣ ба мо дастрас ҳаст. ҳозир беморхона ба 40 кат таъмин мебошад. خب متخصصون چی هستن میرسن؟ متخصصون همه میرسند کار و فعالیت کرده ایستادن. خب یک سوال است میشه به هر دی شما در توجه شهروند مرود و به ما مراجعه کردن که ماه آگوست یک واکسینه گرفته بودم. پس از 2 هفته بیمار شدم. بعد 6 ماه آیا من واکسینه گرفته میتوانم یا نه؟ من اویدی سوال این شهروند گفتنیم که اگر شما بعد از 2 هفته گرفتن واکسینه بیمار باشید، این با روان کردن واکسینه این بیماری شما وابسته نیست. شما ممکن با دیگر بیماری گرفتار شدید و شما می توانید که دوم وایه را بعد از 21 ماه از روی نمودهای واکسینه همین خیلی نقشه گذاری کرده شده است گرفته می توانید. اینجا باز سوال است که آیا کووید، این بیماری کووید با عصب تاثیر می رسونه؟ البته خودی بیماری کووید با تمام عضوهای بدن تاثیری بد دارد، بخصوص با سیستم عصب و سیستم عضوهای هاضمه. لیکن بسیار همین خیلی سوال می شود که بعد از گرفتن واکسینه همین خیلی این تاثیرها هست من دلپرانه میگویم که بعد از گرفتن واکسینه با یگان عضو شما تاثیر منفی واکسینه نمی شود. بعضی شهروندان میگویند که پس از گرفتن وایه دوم بعضی بیماری ها خروج کردند، حتی حالت های مرگ هم بود. همین آوازه ها اساس دارند؟ هر یک حالت نامطلوبی بعد از واکسینه گذراندن در نزد کمیسیون نظارتی ما تفتیشات گذرانده می شود. یگان حالتی مرگ یا یگان حالتی که بیمار شهروندی واکسینه گرفته حالتش وزنی شده و بیمارخانه بستری گشته است به قید گرفته نشده است. به هر خیل آوازه ها همدیاران عزیز باور نکنیدون. همه اون شخصانی که بیماری های همردیف دارند، خصوصا بیماری های فشار بلندی، بیماری های رگ و دل ها، بیماری سرطان، بیماری دیابت قند، بیماری عضوهای نفس و ها همچون شخصانی گروه های مقصدناک، آنها شخصانی آسیب دیده حساب می روند. در نوبت اول باید که گیرند. و من در همین جا گفته میگذارم که در شهر پنجکین از ماه می سال 2021 مرحله به مرحله 5 نمودی وایه ها وارد گشتند و بسیار شهروندان وایه یکم را گرفته، وایه دوم کمی ممکن دیرتر دسترس شود خواطری میکشند. مرحله به مرحله همه وایه ها به ما وارد گشته ایستاده است. 2 وایه باید که ما با پورگی گیریم و بعد از 6 ماه علاقه در جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه و خوجند وایه سیوم وایه بوستری میگویند ایلاوگی علاقه سر شده است و وایه سیوم میتواند که با 2 واکسینی پیشتر گرفته تا مانند باشد و میتواند که شما دیگر نمودی واکسینه گرفته میتوانید. یعنی اجازت است؟ اجازت است. تاثیری منفی ندارد؟ ندارد. محترم رئیس‌زاده، اینجا یک سوال است که آیا کووید به کودکان تاثیر میرسونه؟ امروز متاسفانه همه ما از اخبار آمد دیده ایستادیم که در کودکان بیماری های کووید 19 به قید گرفته ایستاده است. سال گذشته است در سال 2021 ما کووید 19 را در کودکان هم با راه تشخیصی دیده بودیم. این حال نیست.
лекин ин маъно надорад ки мо кӯдакои мо аз ковид эмин ҳастанд ва ин саволи шумо ҷудо вақти мувофиқ ба шумо ҳамин саволро додед барои ин ки мо ҳамаи модарони ширмакро ҳам имрӯз бо ваксинатсия фаро гирифта истодем ки аз модар ба воситаи шираш ба кӯдакаш ҳамун антителаҳо мегӯем муқобили ҳамин беморӣ кӯдак ба гузараду ҳамун кӯдаки мо ҳам ба бемории коронавирус гирифтор нашавад. боз бисёр саволҳо мешавад ки ман бемории ковид-19 шудаам, ваксина ман накунам, антителаҳои ман дидан дар кор. Ман ба ҳамаи шаҳрвандон мегӯям ки ҳоҷат ба антителаҳо супурдан нест. шумо мумкин ба як штаммҳои коронавирус бисёр ҳастанд. мумкин шумо ба як намуди ҳама медонад ки ҳаст алфа, бета, гамма, мана делта, мана омикрон, ҳар намудаш ҳаст. ваксини мо аз бисёр ҳар як намуди ваксина аз 4-5 штаммҳо эмин медорад. барои ҳамин шахсоне ки гирифтори бемории коронавирус шуданд баъд аз сиҳатёбиашон бояд ки ҳатман 2 вояи ваксини зидди ковидро гиранд. мумкин ин беморӣ чӣ буд? аз аввал мо ман инҷо ба сироятшуносам шудем мегуфтанд ки баъд аз 6 моҳи бемора сиҳатёбеш имрӯз илм исбот кард ки баъд аз 6 моҳ мо ин қадар ба таъхир намеандозем, барое ки шахсе ки як бор ин бемориро ба асар гузарондааст дуюм бор агар ба ин беморӣ мумкин вай ба дигар штаммаш во гирифтор мешавад, ин бемориро ҷудо вазнӣ мегузаронад ва ба тамоми узвҳояш хусусан ба узвҳое ки худатон аз инҷо қайд кардед узвҳои асаб ва таъсири манфиаш ҷудо баланд аст. як шаҳрванд вобаста ба ҳамин саволҳо хоҳиш кардааст ки ҷавоб тетон шумо метавонед шумо ҷавоб дедед дигаро ҳамин беморӣ ба занҳои ҳомиладор ба занҳои кӯдакои ширхор дорад таъсир мерасонад? агар оиди беморӣ гӯед гар аз соле ки коронавирус дар тамоми пандемия сар шуд мутаассифона дар мо ҳам дар занҳои ҳомиладор буд ва як 2 ҳолати фафти зани ҳомила шуда буд ба қайд гирифта шуд. таъсирҳои манфӣ ба занони ҳомилаю санони ширмакон хусусан баланд аст, барое ин ки дар давраи ҳомиладорӣ ва дар давраи ширмаконӣ узви масунияти ҳамун занҳо ҷудо паст мешавад. фаҳмотар шавад гӯям иммунитети ҳамун занҳо пасттар аст ва онҳо шахсони осебпазир ҳастанд ва ба ин касалӣ тезтарак гирифтор мешаванд. мо ҳозир айни замон занҳои ҳомиладорро ваксинатсия накарда истодаем, лекин агар зарурияти баланд бошад, масалан агар ҳамун зан дар назди шахси бемор бошад ё яке аз кормандони беморхонаи сироятӣ агар ҳомила бошад, вай шахсонро мо ваксинатсия мекунем. лекин занҳои ҳама занҳои ширмаконро баъд аз таваллуд мо бо ваксина фаро гирифта истодаем. боз кадом шахсон кадом бемориҳое ҳастанд ки ваксина гирифтани онҳо мумкин нест? ваксина гирифтани онҳо мумкин нест, ин ҷудо кам аст. ин ҳамон шахсоне ки бемории саратонӣ доранд ва дар айни замон табобатҳои химиотерапевтӣ ё лучевая терапия мегӯем, химиотерапия нурӣ, ҳамин шахсон муваққатан гирифта наметавонанд. шахсоне ки бо бемории сил ҳастану айни замон дар табобати интенсивӣ дар беморхона ҳастану табобати интенсивӣ мекунанд, ба он шахсон мумкин нест. ба шахсоне ки гирифтори бемориҳои хун ҳастанду айни замон табибон ба онҳо баъд аз муоина дар таҳлилҳояшон дар анализҳояшон дигаргуниҳои баланд ҳаст, ба он шахсон муваққатан иноям ба мумкин нест, муваққатан мумкин нест. дар ҳолати беҳбудӣ шудан аз табобати химиотерапия тамом шудан, нурӣ тамом шудан, онҳо ҳам бояд ки фаро гирифта шаванд. шахсоне ки масалан бемориҳои фишори хун доранд, қанд доранд, роҳҳои нафасшон масалан баъзе бемориҳо дорад, онҳо метавонанд ҳамин вояҳоро гиранд ё маън аст? вақте ки якум аз моҳи декабри соли 2020 ба мо ҳамин хел аз вазорат супориш доданд ки мо бояд ки ҳамин марҳила ба марҳила ҷудо кунем.
дар марҳилаи якум буданд бемороне ки фишорбаланд доранд, бемороне ки бемории диабети қанд доранд, бемороне ки саратон доранд. ҳаминҳо буданд. дар марҳилаи дуюм ҳамин беморон боз зиёдтар шуданд. бемориҳои узвҳои нафас, бемориҳои гурдаю роҳҳои пешоббарор, ҷигар ва ҳамин хел зина ба зина мо аз аввал гурӯҳи осебпазир аз 60 сола болоҳоро гирифта будем. баъд оҳиста оҳиста лекин ваксина ки ба пуррагӣ ба мо ворид шуд, мо ба сину солу мақсаднок нигоҳ накарда ҳамаро мо бо ваксина фаро гирифтем. хусусан барои ҳамон шахсоне ки ҳамин бемориҳои ҳамрадиф доранд. масалан пеши худи ман ба мегӯям ки малима ман бронхиальни астма дорам, ман ба кардан мумкин аст ми. ман мегӯям ки ту бояд ки якум кунӣ, бронхиальни астма дорӣ, ту аз аллергия натарс. дар даруни ваксини мо ягон намуди антибиотикҳо нестанд ва ё ягон хел намуди аллергия наметиҳанд. барои ҳамин фақат ҳамин шахсон бояд ки пас аз кардани ваксина 15-20 дақиқа бояд ки дар ҳамон марказҳо, дар ҷойҳое ки ташкил кардагӣ ҳамон ҷо бояд ки истанд. дигар ягон ҷои тарсу ҳарос нест. бо имрӯз медонед чӣ мегӯям бисёр беморон мегӯям ки баъди ваксина кардан қанди ман баланд нашуда истодааст, баъди ваксина кардан полиартрити ман дасту дарду пойҳоям гум шуда истодааст, баъди кардан приступи масалан чӣ мегӯям хуроҷи бемории ҳамин астма нагирифта истодааст. мо ин тарафҳошам бояд ки ба назар гирем. да, тарафҳои мусбати ваксинаро ҳам ба назар гирем. боз касоне ки ваксини ҳамин зидди коронавирусро гирифтан мана имрӯз ба бемории ҳамин зуком ҳам он қадар дучор нашуда истоданд ё дучор шавананд сабук гузашта истодааст. ҳамин чизро бо ҳам бояд қайд кунам. ҳамин саволҳоям бисёр мешавад ки баъд аз гирифтани ваксина мо ба бемории коронавирус гирифтор мешавем ё не гуфта савол метиҳам. гирифтор шудан мумкин аст. фақат ман дилпурона бо дили пур мегӯям имрӯз тибби исбот кардааст ки шахсоне ки ваксина гирифтаанд ба бемории ковид гирифтор шаванд ҳам ба ҳолати вазнин ё ба беморхона бистарӣ намешаванд. онҳо мумкин ки бенишона ё ки бо нишонаҳои сабук аз сар гузаронанд. шумо барномаи фуруғи андешаро аз телевизиони симои шаҳри панҷакен тамошо мекунед. мо суҳбатамонро пиромони роҳҳои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус идома медиҳем. шамсу ғафурова, шумо гуфтед ки тақрибан 70% аҳолии шаҳри диҳоти панҷакен. аз нигоҳи шумо тақсимбандӣ кунем, ин марҳилаи аввали воя чанд фоизро ташкил медиҳад, марҳилаи дуюмаш чанд фоизро? марҳилаи аввали воя 70%ро агар ташкил диҳад, марҳилаи дуюмаш тақрибан 65-66%ро ташкил медиҳад ки ин аз муҳлати гирифтани вояи дуюми ваксина, масалан сал дертар гирифтанд ё ки баъзеҳо ҳастанд ки бемор шудану нагирифтану баъд гирифтанд, аз ҳамин вобастагӣ дорад. аз нигоҳи тиб ҳамин бояд байни ваксини якум ваксини дуюм муҳлат муайян шудааст? ин акнун аз намуди ваксинаҳо вобаста. масалан ваксинаҳои масалан русия ҳаст, амрикоӣ ҳаст. масалан мо метавонем ваксинаи AstraZeneca ки дар ин ҷо ба мо якум вояаш ворид шуда буд, ин самаранокии ваксина 63.9%ро ташкил медиҳад ва муҳлаташ аз 2 то 4 ҳафта аст. ва вояи якум ва дуюмаш. дуюмаш давра ба давра мегӯям. Коронавак ки ваксинаи чин мебошад, ин ҳам монандӣ дорад ба ҳавай ва Модерна ки самаранокияш 94%ро ташкил медиҳад, байни марҳилаи якум ва дуюмаш бояд 28 рӯзро ташкил диҳад. ваксинаи Pfizer низ истеҳсоли Америка буда, самаранокияш 94.6%ро ташкил медиҳад, ин ҳам аз 21 то 28 рӯз мебошад. ва Sinopharm ки ваксина дар давоми муҳлатнокӣ аз вояҳои якуму дуюм бояд ки 21-28 рӯзро ташкил диҳад. спутник чӣ аз он дастӣ? спутники аз мамолики Россия ворид шудааст, он ҳам 28 рӯзро ташкил медиҳад. агар масалан бемор ҳамин вояи дуюмро дертар гирифт, мумкин аст ё не? мумкин аст. баъзе муштак ки наметавонанд, дар сафари корӣ ҳастанд, бемор ҳастанд, метавонанд баъд аз шифоёбӣ, баъд аз сафари корӣ баргаштан ё ягон хел мушкилотҳо, масалан шахсоне буданд ки якум воя гирифтанд, дуюмаш ба баъзе
гапҳои одамо бовар карда дуюмаша нагирифта, баъд аз корбарӣ, баъд аз ташвиқоту тарғибот бурдан омада дуюм вояашро гирифта истодан. Насиб бошад то санаи 1 март мо бояд ки ҳамаи аҳолии шаҳру деҳоти Панҷкентро бо ваксинатсия 100% дар бар мегирем ва ман ба ду нуқтаи асосӣ дигар бояд истам ки масалан байни аҳолии шаҳру деҳот чунин овозаҳое паҳн шуда истоданд ки агар мабодо ҷавонон ба ин ваксинатсия мо онҳоро дар бар гирем, онҳоро ба безуриётӣ оварда мерасонад ё ягон хел дар байни калонсолон ба бисёр бемориҳо оварда мерасонад. Ба ин овозаҳои кӯчагӣ ҳеҷ вақт бовар накунедон ва мо кӯшиш карда истодаем ки ҳамон навхонадороне ки аз муоинаи тиббӣ мегузаранд, домод ва арӯсро пеш аз муоина гузаронда хулосаи тиббӣ онҳоро додан, онҳоро бо ваксинатсия дар бар гирем, то ки дар байни ҷавонон низ ин фоизи ваксинагирӣ боло барояд. Ва нуқтаи дигари он оиди табобати шаҳрвандони гирифтори бемории ковид шуда ин мебошад ки ба муассисаҳои тиббӣ мо аз тарафи вазорати тандурустӣ ва аз тарафи раёсати тандурустӣ маводҳои дорувории табобатӣ бар зидди ин беморӣ марҳила ба марҳила ворид мешаванд. Дар шабакаи муассисаҳои КАЦ ин дорувориҳо ба муассисаҳои тиббӣ зерсохтор тақсим карда мешаванд ва дар худи маркази саломатии шаҳрӣ бошад, дар назди духтур пулмонолог вақте ки бемор муроҷиат менамояду ташхис гузашта тасдиқ менамояд ки гирифтори бемории ковид шудааст ё намунаҳои бемориҳои мавсимӣ аст, дар вақти тасдиқ кардан мо онҳоро бо доруҳои зарурии ройгон таъмин мекунем ва беморон зери назорат гирифта шуда бо алоқамандони худ дар зери назорат 14 рӯз дар муҳлати карантинӣ қарор дода мешаванд ва ҳамарӯза дар шабакаи муассисаҳои КАЦ ситоди доиму амалкунанда ташкил карда шудааст ки ҳамаи ахбороте ки аз муассисаҳои тиббии деҳот ҷамъ шуданд, оиди гардиши хона ба хона, оиди дарёфти бемориҳо, оиди ашхоси воридшудагон аз хориҷи кишвар, оиди гузаронидани ваксинатсия, ҳамаш ба ситод маълумот пешниҳод карда мешавад аз тарафи мутасаддиони ҳамон муассисаҳои тиббӣ. аз мардум чӣ даъват доред вобаста ба ҳар чӣ зудтар анҷом додани маъракаи ваксинагузаронӣ? аз мардум даъвати онро дорем ки ҳар чӣ метавонанд моро хубтар дастгирӣ кунанд, бо мо дар якҷоягӣ кор кунанд. Масалан ҳозир аз тарафи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷкент моро дастгирӣ карда истоданд. Ба гурӯҳҳои кории мо намояндагони фаъолони деҳот, минтақаҳои аҳолинишин, масалан намояндагони дин, намояндагони шӯъбаи идеология қӯшиш шуданд, бо мо ҳамкорӣ карда истоданд. Гузар ба гузар мераванд, ҳамроҳо мо корбарӣ мекунанд ва корҳои ташвиқотию тарғиботӣ мебаранд ба мо. хуб, боз як савол дорам дар бораи бемории ковид. имрӯз шумо гуфтед ки дар беморхонаҳо қариб ки беморон нестанд, вале мардум мегӯянд ки бо сабаби зиёд будани хароҷот мо наметавонем ба беморхонаҳо муроҷиат кунем, хоҳ нохоҳ дар хонаҳоямон тавбат мегирем. оё дар ҳамин сам чӣ хел тадбирҳо пешбинӣ шудааст ҳастанд барои ҳамин беморон ки масалан доруи ройгон пешниҳод мешавад? хизматрасонии ҷиҳати табобати бемориҳои ковид ин бепул аст? дар кадом санад чӣ хел муайян шудааст? чӣ хеле ки маълумот дар боло қайд кардам, дар соли 2020-2021 ба ҳама маълум аст ки бемории ковид-19 дар беморхона бистарӣ шуд. мо бо аломатҳое ки дар боло зикр кардем табобат кардем. маълумот зикр кардем дар боло ки доруҳое ки аз тарафи вазорати тандурустӣ ва аз тарафи раёсати тандурустии вилояти Суғд ба мо ворид гашт марҳила ба марҳила, мо ба беморони гирифтори ковид-19 ройгон таъмин кардем. ба гуфте ки дар беморхона хароҷоти зиёд мешавад, ин вобаста ба бемориаш, вазъи бемориаш чӣ хеле ки вазъбин бошад, агар ба айни ҳол чӣ хеле ки доруҳое ки ба мо ворид мешавад, мо ба тариқи ройгон ба беморон хизмат мерасонем. ҳамин чӣ бояд кард ки мо пеш роҳи коронавирус гироем? шумо ҳамчун вай табиби сиррашинос кадом маслиҳатҳо медиҳед вобаста ба хӯрок, вобаста ба муҳити зист, тарзи ҳаёти солим чӣ бояд кард? аввалин дараҷа ин фаро гирифтани ваксина.
خیلی که قید کردن معلومه گفتن همه شهروندان اگر که از 18 سال بالا از 18 سال بالا با واکسینه گرفت وایه واکسین رو گیرن ضد بیماری کووید کلان سالان تا چند از 60 بالا میگیرن کلان سالان تا از 60 بالا میگیرن واکسینه میگیرن اگر که همین واکسینه که گرفتن از بیماری کووید 19 ایمن نگاه میدارن در مسئله نقاب و مثلا بی‌ضررگردانی جای کووید حاضر خیلی که همه معلوم است در جای جمعیتی در نقلیات ها با واسطه نقاب های طبی فاصله بین مردم به هر حال رعایت کرده شود پیش از همه دستان رو با صابون آنتیسپتیکا بی‌ضرر کردن در کار است خوراک چه تاثیر میرساند به همین باید کدام خوراک رو مردم استعمال کنند اساساً خوراک های سرغذا بسیارتر استعمال کردنشان در کار چه که این مسئولیت هر یک شخص رو بلند میگرداند اگر سبزوات میوه اینها خوب است خوبتر است خب معلم غفور شما چه اندیشه دارید باید مردم چیکار کنند که از همین بیماری ایمن مانند پیشنهاد اولین درجه ما آن است که آن شخصانی که در این موسم و نشانه های بیماری پیدا می شود اولین درجه به طبیبان اولیوی خود مراجعت نمایند و یا در وقت گردش خانگی که همشیرهای اولیوی و طبیبان اولیوی خانه به خانه می گردند بیماری خود را روز نکرده پیشنهاد نمایند اگر که به مرکزهای سلامتی و مؤسسه‌های طبی رفته نتوانند می توانند طبیبان اولیوی را به خانه دعوت نمایند و در 14 روز با علاقمندان خود در دوره کرانتینی قرار داشته باشند به هر کجا نبرایند از خانه خود بهداشتی خود را رعایت نمایند و از پی طبابت خود شوند. محترمه باریستا رشیدزاده در همه فراوردی برنامه شما باز چه پیشنهادات دارید به مردم و چه توصیه و مصلحت ها میتید که ما از همه بیماری های سرایتی کووید 19 و دیگر بیماری های سرایتی موسمی ایمن باشیم من اولو به همه اهالی شهر پنجکین منادوری خودم رو منادوری اهل کارمندان تیپ رو میرسانم که امنیت خودشون رو تامین کرده ایستادن با واسطه استفاده بری واکسینه و از دیگر شهروندان احترامانه خواهش میکنم که چه خیلی که در عرفیت میگویند که پیشگیری بیماری ارزانتر و قلایتر است از طبابت آن با گرفتن دو وایه واکسینه رایگان شما خودتان را از بیماری کرونا ویروس ایمن می‌دارید و اون شخصانی که در خانه ممکن با یگان نظرداشت طبی واکسینه گرفتن نمیتونن امنیت آنها رو نیز شما تامین کرده میتوانید ما کارمندان طب در روزهای استراحتی در روز شنبه در روز یکشنبه هم در مرکز سلامتی شهری مرکزهای سلامتی دهات همه وقت شده است همه نمودی واکسینه ها دسترس است مرحمت با واکسینه سلامتی شما در دست خودتان است همدیاران عزیز تشکر بیننده های عزیز و ارجمند رسیدیم به پایان برنامه فروغ اندیشه من امید میکنم که شما از گفته ها پیشنهادها شرح و ایضاح طبیبان خیلی شناخته پنجکندی باستانی بهره‌ور شدید و در تطبیق آنها سهم خویش را میگذارید زیرا سلامتی بزرگترین نعمت خداوند بزرگ است که برای ما انسان ها عطا کرده است و ما باید همگان در راه پیشگیری از همه گونه بیماری ها مخصوصا بیماری های کرونا ویروس خود مسئول باشیم و سهم گذاریم تا برنامه های دیگر سلامت و سربلند باشید. من به همه شما عرض سپاس میکنم. تشکر.